ягона нишон аз падар барои холаи Нурбӣ ҳамин акс ва чанд хотирае боқӣ монда аст. همین می آمد یک میبرداشت ما و میمون میرفت چیز کور میرفت خیلی همین باهاشم از سر برداشتن میروونیش باهاشم این خوارم با شش درونه که گوره مبارکاش نورامده که گرفتم و رفتن. соли 1943 холаи Нурбӣ ҳамагӣ 4 сол дошт ки падараш Абдураҳмонро бо ду амакаш ба ҷанг бурданд. дигар аз ӯ хату хабаре нашуд. нигоҳубини 3 духтараки хурдсол ва бори гарони зиндагӣ ба дӯши модари Нурбӣ афтод, зане ки ҳанӯз ҷавон ва бетаҷриба буд. با محنت اوچاق غمخور کلام کرد به مشقت و روز سیاه کلام کرد. چی مشقت و چی روز سیاه؟ خیلی محل بود نمیفتیم یا محل بود یا محل بود نبود بچم. شب بود است مهتاب دیده روز شده است گفته و یا رفتن قبرستان فیض‌آباد янтоқ дравидан нохостағойшон бедор меша шарақ ҳар ҷо бошад мега ҳамин кампири анорхола ҳамин мераванд ки биби янтоқ дравидестиям барои фарзандон пагон ном пазам ино гишна намонанд 3 та духтар ино якташам писар мешуд агар мумкин бибимда осон мешуд ҳар сеш духтар. ин сокини 84 солаи деҳаи камонгарони ноҳияи ваҳдат бо гузашти тақрибан 80 сол аз марги падараш дар ҷанги дуюми ҷаҳонӣ аз маргу зиндагии ӯ дарак надошт. ҳамагӣ умед доштанд рӯзе Абдураҳмон аз ҷанг бармегардад, чун ду бародараш баъди маҷрӯҳ шудан ба хона омаданд. ҳамсари Абдураҳмон аз шавҳар дараке наёфта фавтид. اینمی صورتش می‌زدیم گریه می‌کردیم 3 دختر میشتیم گریه می‌کردیم ای صورت چیستن آیا خیاکا و بود دقیقا گریه می‌کردیم با صورت می‌بودیم جوشت می‌موندیم. ҳамагӣ чанд ҳафта қабл баъди ошкор шудани архив дар Москав онҳо огоҳ шуданд ки Абдураҳмон Шарипов дар яке аз батальонҳои Мирубӣ ҳангоми анҷоми амалиёт дар хоки Украина кушта шудааст. мо дар мо вақте ки ба сомонаи интернетӣ дуромадем кофтем падари кампири момамона ёфтем дар ҳақиқат баъд фаҳмидем ки ҳамон одам гузашта будааст. то ин рӯз то ин ҷониб мо дарак надоштем аз он корҳо. аз Абдураҳмону Анорхол айни ҳол даҳҳо набираву абира боқӣ мондааст ки ҳатто холаи Нурбии 84 сола наметавонад баршуморад ва набирагонаш ҳам натавонистанд шумораашонро дақиқ кунанд. бобои мо қаҳрамон будиям ордени Сталин доштем мо хурсанд шудем хело хурсанд шудем лекин хай бо оилашон зинда мешид хурсанд мешуд. солҳои ҷанги дуюми ҷаҳонӣ наздики 300 000 ва ё 51 аҳолии ҷумҳурии шӯравии Тоҷикистон дар ҷанг иштирок карданд. гуфта мешавад аз миёни онҳо аз 92 то 100 000 нафарашон дар майдони ҳарб кушта шуданд.